районе Гипрозема произошла страшная авария. Тут перевернулась машина. Видите как? Полностью отсутствует передняя часть машины. Перевернулась другая машина. Дай Бог, чтобы было бы жертв. Страшная пробка тут. Это 7 час утра. Пока не видно ни одного гаишника. Грузовая машина перевернулась, видимо. Удар такой был сильный, что вот такая машина перевернулась. Дай Бог, чтобы было все хорошо. Пропускаем старика, он, видимо, торопится. У него ящики в машине. Наверное, сидит где-то на лавочке и торгует. Дай Бог ему процветания. Вот страшная авария. Пожалуйста, берегите себя на дороге. Самое главное, чтобы вы были без эмоций. Вот этот человек тоже в очках торопится. Не дает нам прохода. Попробуем. Утром все машины это торопятся. Много вот этих. Вот машина перевернулась. Страшно. Дай Бог, чтобы было все хорошо. Берегите себя, ребята, берегите себя. Счастливого пути. Этим бедным пожелаем, чтобы все удачно сделали, договорились, чтобы не пострадали ни материально, ни физически. Вот это наш Гипрозем, городок. Базаров много. И это хорошо, когда есть много базаров. Пока-пока, до свидания. бозрасии давлатии автомобилӣ аз ба қайдгирӣ боз як садамаи маргбор дар шоҳрои душанбе хуҷанд чаноқ хабар медиҳад. ҳодисаи роҳунақлиётӣ дар километри 196 шоҳроҳ ҳудуди ноҳияи шаҳристон санаи 17 март ба вуқӯъ пайваста боиси марги 6 нафар гашт. ин садама натиҷаи бархурди сабукрави тамғаи опел зефира бо нақлиёти боркаш мебошад. давоми наздик 3 моҳи сипаришдаи соли равон садамае ки санаи 17 март дар шоҳрои душанбе хуҷанд чаноқ рух дод бо оқибати фоҷиавии худ яъне марги 6 нафар ва ҷароҳатбардории 2 нафар аз сергмаргтарин ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ дар минтақаи суғд маҳсуб меёбад. таври бозрасии давлатии автомобилӣ иттилоъ медиҳад ронандаи кирокаши воситаи нақлиёти тамғаи опел зафира маҳмадризо иброҳимов соли таваллудаш 1974 сокини ноҳияи синои шаҳри душанбе ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри душанбе ба самти шаҳри хуҷанд дар километри 191 шоҳрои душанбе хуҷандчаноқ дар ҳудуди ноҳияи шаҳристон аз сабаби ду қоида вайронкунӣ баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда ва баромадан ба муқобили самти ҳаракати роҳ ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи даф
таҳти идораи ронанда Меҳрубон Бозоров соли таваллудаш 1984 сокини шаҳри Бохтар ки аз самти шаҳри Истарафшан ба самти шаҳри Душанбе бо роҳи худ ҳаракат менамуд, рӯ ба рӯ бархӯрда ба фалокати роҳу нақлиётӣ дучор шудааст. Бар асари садамаи мазкур худи ронандаи сабукрав Муҳаммадризо Иброҳимов ва 5 нафар мусофиронаш Икромҷон Раҳимови 42 сола сокини шаҳри Исфара, Гулсинои Садуллоева 44 сола сокини ноҳияи Ҷабор Расулов, Муҳаммадсаид Файзови 42 сола сокини шаҳри Ваҳдат, Абдуғафур Иргашови 21 сола сокини ноҳияи Ҷабор Расулов, Фарух Назарови 21 сола сокини ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон бо бардошти ҷароҳату осебҳои гуногуни ба ҳаёту саломатӣ хавфнок дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Инчунин 2 нафар мусофирони дигари воситаи нақлиёти мазкур бо гирифтани ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳристон бистарӣ шуданд. Садамаи дигар бо оқибати марг ин пахши пиёдагард аст ки дар ҳудуди ноҳияи Ҷабор Расулов ба вуқӯъ пайваст. Санаи 16 март тахминан соати 21:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Туйчиев Исломбек соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи марказии шаҳраки Меҳрободи ноҳия бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард сокини маҳаллиро ки бо канори рости роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. натиҷаи ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба марги пиёдагард дар роҳ ба беморхона анҷомид. Мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо манзури наворҳо аз ҷои ҳодиса ба ҳар нафаре ки нақлиётро идора карданӣ мешавад, новобаста аз доштани малака ва таҷрибаи хуби ронандагӣ барои рӯбарӯ нашудан ба чунин ҳодисаҳои ғайриинтизор дар баробари риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ бо диққатӣ ва эҳтиёткориро тавсия медиҳад.